дар осорхонаи миллии тоҷикистон намоиши мусаввара ва миниатюраҳои наққош Олим Камолзода ифтитоҳ ёфт. ин намоишгоҳи пур аз мусаввара ва миниатюраҳои диданиро даҳҳо нафар саводорони ин ҳунар тамошо карданд. ин наққоши тоҷик мехоҳад аз тариқи намоиши миниатюраҳои офаридааш ҳунари наққошӣ ва миниатюриро дар Тоҷикистон ва хориҷ аз он таблиғу ташвиқ кунад. дар ин ҷо мо миниатюрае ки эҳё шуд дар Тоҷикистон мехоҳем тамошобинон бинанд, ҳадаф кунанд ва фаҳманд ки чӣ ҳаст миниатюра. чаро ки миниатюра дар Тоҷикистон хеле вақт набуд. ҳозир мо ҳаракат мекунем ки ҳамин равияи миниатюра дар ин ҷо пешравӣ шавад ва мо ба назар ба дигар мамлакатҳоям каме бошадам ки санъати худамонро нишон диҳем. Олим Камолзода, миниатюрнигори тоҷик ки ҳоло дар миёни дӯстдорони ин ҳунари наққошӣ дар Тоҷикистон маъруф аст, мегӯяд дар ин намоишгоҳ мусаввараву миниатюраҳои худу шогирдонашро пешкаши тамошобинон кардааст. санъатшиносон мегӯянд, ин наққоши тоҷик тавонистааст мактаби Камолиддини Беҳзодро дубора зинда кунад. бисёр ҳунари душвор аст, бисёр ҳунаре ки дар шакли кӯчак офаридани як олами васеъ ин ҳам ҳунарро талаб мекунад, ҳам тахайюлоти бузургро ва ҳам техникаро, чунки вай ҳар як миллиметри ҳамин миниатюра ҷои худро дорад. анамин пайравиро чи Олимҷон Камолзода тавонист иҷро кунад. дар ин намоишгоҳ ҳаводорон фарзандонашонро бо ин санъати наққошӣ ошно мекарданд. Моя дочь младшая занималась у Олима Азамовича. духтари хурди ман таълимгирандаи Олим Азамович буд. ҳоло вай дар хориҷи кишвар ба сар мебарад, вале ба оилаи мо эҷодиёти ин наққош бисёр писанд аст. ман хушҳолам ки духтари ман ин малакаро касб кардааст, алоқаманди санъати наққошӣ шудааст. ман мехоҳам ки набераҳоям низ бо санъат робита дошта бошанд. Если будет такая возможность, я бы с удовольствием Зарина Тоҷибоева, ҳунарманди тоҷики муқими Швейтсария, баргузории чунин намоишгоҳҳоро барои ҷалби таваҷҷӯҳи ҷавонону наврасон ба ин навъи санъат муҳим медонад. ظاهراً از دیدی اول کلاسیکی به نظر می آیند. با دیدی اول که یکم عمیق‌تر به اون تصویر غرق میشوی میبینی که پیوست شده است به زمان امروزه و این خیلی یک چیزی جالب است و مهم. من فکر میکنم تبلیغ هم باید شود. миниатюраҳои Олим Камолзода бештар аз осори классикон аз ҷумла низомиву фирдавсӣ ва рӯдакиву Умари Хаём истифода шуданд. ҳамчунин баргузории иду маросимҳои миллӣ ба кори ӯ кӯмак мекунанд. ин наққош ва миниатюрнигори тоҷик ки мусаввараҳои ӯро дар ҳар намоишгоҳи дохил ва хориҷ аз кишвар дидан мумкин аст, мехоҳад аз тариқи ин намоишгоҳ ин навъи санъатро бештар муаррифӣ кунад.